Братья, ба фикри шумо одамое ки ҳами акара тӯҳмат кардан бояд 15 суткагӣ гиранд ё ки просто боянд публично бахшиш бирсанд? Тамом фикри шумо гарани интересне кани нависен. Шумо вообще чӣ фикр? Амин алмударам мегуман акбарин амия термакинен ма розиюм. Барои ки мардаки бегуноҳ тӯҳмат кард, хеле танеса хеле сатта ишиша тӯҳмат мекунанд. Охи падар пичоскад Эммануэла номи пичоскад очамара ба турси китар наза пад биромадай дар интернет хича гарени Тоҷикистон гирифта типа аки ёрдам кадеста анеихе мардуми бегуноҳа ватсани касалира гирифта угража доранд. Бона пацанако шабугу пата бугу хали шапало бзани хил мебиниш меброя. Я бача касалия қабида мега гуда ку киҷокади хачкориш кади бугу охи чизашид гузашт мега. Ки падаре чихели чӣ буд гузашт? Ина ёз нав саршид кори шуморо барана хали кунтона. Я видео бромад я духтара гум шид ку ҷоя мардака виноват кардан я мардак сифат рафт видео кард як мардаки бечораро ки кайф када шиштай як казига дасарш оврех мезанаш ва я камерачира и мардак сифата аз тарафи кормандони милитсия хоҳиш мекунем ки ҳамёро чорашона сахт бинем. И зана ки мардак сифат хеса ба забони русӣ чи лақл кеси ту ҳам мардак ки маста биё бра да пеш пош банам хе сар табумо бахшиш пурс ҳаромзод. ҳамин бачаҳои мақомот ҳамон мардак сифата бояд баранд маҳкам кунанд маъруф ки айпушти паникаю дар ве сайтҳои ҳамин Россия тамом инҷо да буромад мардум дар бораи мо чӣ фикр мекунанд? атак буда ка ёфтан аз тарафи кормандони милитсия ёфт шида алло баракат шомта бачаҳои мақомота худо аҳда портон хор назан. ози масҷида будем я номер занг мезана менависим ки наметонум гап зада ё чай ҳами духтарак дар пайбона короче голос карда ки ана духтар ма ёфтем ай данғара пайдо шуда хулоса кормандои кормандои мақомото ай данғара пайдош кардиянд ва хабар расондиам модарша ки биё духтарта гир. ҳавая мана гуфт ки мақсад ёфтем азору амад хай барои нафарои дар ёфтанаш кӯмак кардагию барои бародарое ки дар уҷа хизмат кардан бародарое ки ёфтанашу хабар додам ва ба кормандои мақомот ҳам азору амад ки баъд як хабари дигаи духтаракам алҳамдулилло дидем чӣ хеле ки дар душанбе полис ёфт шудай. чӣ гуфтанем аистбада илтимос блогеро блогерито накунен, журналисто журналистито накунен, муллоҳо муллогито накунен ва монен кормандои мақомот кори худшо накунанд. ҳами хелайдам аму як гап пайку меган ки ҳарка кори груба нашава ки ҳарка кори худша куна меган ҳами гап роста ина самдали пускай ҳарка кори худша куна барое ки тошто коре ки ваё мекунанд тактикаи коре ки ваё доранд мо наметонем мисли ваё кора пеш бурдаву мисли ваё кор карда ё ки мисол ҳарка дар соҳаи худаш гуфтем ҳамун гапо ҳамун варзишгарай тошто чизе ки вай медона приёмое ки вай медона мо намедонем тошто ки приёмое ки бо мисол мо медонем дар коробори худмон вай намедонад бо ё тошто приёмое ки мисол бародару гуфтиу гапо кормандои мақомот медонанд мо шумо намедонем тарзи кофткои ваё бо дигар тарзи кофткои гуфтиу гапоини группаи кофткобие ки яду рӯз фаъолият карданд ино дига шуд ё ки мо дигаем мақсад ҳар кара кору борш ба худчай барои ҳамин биё дига ҳеҷ када ҳеҷ калези накунем ҳам хеле аст ва фақат дуо кунем худованд ватанмона тенҷу обод нигаҳ дора худованд мардуми тоҷики азиза дар ҳифзу амони худаш нигаҳ дора ва ин сулҳе ки дар ватани мо ҳастай доимо ҳамин хел осмони соф парчамон боло ва доимо дуо мекунем ки ҳамин хел муттаҳидие ки дорем ҳозир якҷояе ки ҳастем ҳаминқадр дар бари якдигар дар ҳама мушкилиҳо ҳастем худованд ҳамина доимӣ ҳамин хел нигаҳ дора ва дуо мекунем
бародару хоҳарои моро алло дар ҳифзи худаш нигоҳ дора, аҳ гум нашаванд. дуо мекунем асло ягон оилада ғаму дарди аз даст додани фарзанд ё ин ки гум шудани фарзанд дошона нишон натиҳад. Амин. Шуморо ҳам бародарои азиз дуогӯ бошен ва ҳазор раҳмат ба бародарое ки хизмат кардем дар кофтану ёфтани одамои гумшудагӣ ва то имрӯза хизмат кардем ва дар оянда низ хизмат мекунем. Шумодам ҳазор раҳмат, миннатдор. Барои ёфтани духтарак кӯшиш кардан паси экран